донишгоҳи тиббии омӯзгорӣ ва аграрӣ дар наздикии ҳамин хона мебошад. Инчунин KFC ва Додо питсаам дар пешаш аст. Марҳамат дӯстони азиз, ду хонагаи фурӯшӣ бо ҳамаи чизу чорааш ва бо таъмири навнавормона ҳатман то охира тамошо кунед. ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. сар мекунем аз суроға. хона дар тарафи ваданасоз ҷойгир мебошад. ноҳияи Исмоили Сомонӣ, аз ин тараф донишгоҳи тиббӣ ва аз ин тараф чорраҳаи ваданасоз. хонаи фурӯши мо дар қафои мана ҳамин бино ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ. бинед чӣ қадар подъезди бино таъмири зебову замонавӣ дорад, мисли даромадгоҳи меҳмонхонаи панҷситорага. дар бино ду талифт аст, мебуроем ба ҳафтум ошёна. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. маълумоти пурра метиҳем. духонагаи полноценни пурра мебошад бо масоҳати умумии 62 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад. хона чӣ хеле ки гуфтем бо таъмири нав ва бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, бинед чӣ қадар планировкаи беҳтарин дорад. ҳама хонаҳош масоҳатҳошон хуб ҳастанд ва ҳама хонаҳош хати ошхонааш треза дорад. бениҳоят варианти хуб, минтақашам минтақаи беҳтарин. нархи хона бошад 1,129,000 сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Дом TJ, чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.